ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. президенти UFC Дана Уайт оиди муҳорибаи Исраил Адесаня ва Шон Стрикланд фикрашро баён кард. биён суханҳои Уайтро гӯш мекунем. Исраил имрӯз хеле сус ҳаракат менамоид ва барои чӣ ӯ ин гуна баромад кард ман намедонам. танҳо худи Адесаня медонад. барои ҳамин суханҳои ӯро дар ин бора шунидан хеле шавқовар аст. Исраил имрӯз кам ҳаракат буд ва ба худ тамоман монанд набуд. ҳатто дар панҷум раунд вақте ки ба ҳама аён буд ки ба ӯ нокаут дар кор аст то ин ки дар ин муҳориба ғолиб шавад, аммо ӯ ҳатто кӯшиш накард ки ин корро кунад. ман намедонам ки ӯ осеб дошт ё не, ё ин ки имрӯз рӯзи ӯ набуд. ман фикр мекунам ки мо аниқ реванши онҳоро ташкил мекунем. реванши онҳо шавқовар аст. оиди Стрикланд боша, пас Стрикланд баромади хеле хуб нишон дод. ӯ ба сарзамини ҳариф омад. ҳама оиди ӯ суханҳои ноҷо мезаданд. одамо мегуфтанд ки ӯ ғолиб шуда наметавонад, аммо ӯ ин корро кард. ӯ ба ин муҳориба андердоги калон баромад ва дар якум раунд қариб ки чемпионро ба нокаут равон кунад. ҳамаи ин корҳо боз як маротиба дигар нишон медиҳад ки чӣ гуна ин варзиш аҷоиб ва пешгӯйнашаванда аст. барои ҳамин вақте ки имконият пайдо мешавад, ту бояд ки ӯро бо ду даст қапида истифода барӣ. ту набояд ки муҳорибаҳоро рад кунӣ, махсусан вақте ки гап оиди муҳорибаи чемпионӣ меравад, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки аз аввал Адесаня бояд ки зидди Дуплеси меҷангид, аммо Дуплеси осеб гирифт ва ин муҳорибаро қабул накард ва баъд ин муҳорибаро ба Шон Стрикланд пешниҳод карданд ва ӯ ин муҳорибаро қабул карда ғалаба ба даст овард ва чемпиони нави UFC дар вазни миёна шуд. баъди ғалаба Шон чунин суханҳо гуфт: изи ҷангори сахт аст ва бисёр накадҳои калон дорад. ӯ бисёри рафиқони маро бе ягон мушкилӣ шикаст додааст. дар як лаҳза ман боварии худро гум кардум, аммо шумо мухлисони Австралия ба ман мотиватсия додед. ташаккур ба шумо. вақте ки ман ба муҳориба баромадум, ман дастгирии шуморо ҳис кардум ва дар чорум раунд шуморо шунидум. ташаккур ба шумо. ин чиз ба ман қувва бахшид. ман барои ин муҳориба тамринҳои хеле ҷиддӣ гузарондум ва фикр кардам ки аз ин муҳориба бо захму осебҳои зиёд мебарам. аммо ман дар ҳайратам ки ҳамаи кор дигар гуна гузашт. ин бори аввал аст ки ман чӣ гуфтанамро намедонам, лекин як чиз гуфтан мехоҳам. ин камарбанде ки шумо мебинед ягон маъно надорад. чӣ гуна шумо ҳар рӯзи зиндагии худро мегузаронед, дар хона шумо чӣ гунаед, ана ҳамон аз ин камарбанд муҳимтар аст, гуфтааст Стрикланд. дӯстон, бешубҳа Исраил Адесаня чемпиони хеле бузург аст, аммо ман фикр мекунам ки стили Шон Стрикланд барои ӯ мувофиқ набуд ва сабаби бохти изи дар ана ҳамин буд. дӯстон, бисёре аз шумо аз мо мепурсед ки барои чӣ Нурулло Алиев баромад накарда истодааст ва ӯ кай ва дар куҷо баромад мекунад. ва имрӯз дӯстон барои шумо хабари хуб дорем. чанд соат пеш сармураббии Нурулло Алиев Нима Мазҳарӣ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: беҳбудиҳои бузург дар малакаҳо. бесаброна интизорам ки ин чизро дар муҳорибаи навбатӣ дар UFC бинум. муҳорибаи навбатӣ дар UFC дар коркар қарор дорад. бо мо бимонед, навиштааст Мазҳарӣ. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, ин хабари хеле хуб аст ва акнун интизор мешавем ки ном ва саҳнаи рақиби навбатии Нурулло Алиевро эълон кунанд. шумо бошад дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.